چی نتیجه نشون میدن و البته مخلصی میکنیم با دسته فوتبالی کشور. حالا باشه از سرود ملی فلسطین و تاجیکستان صدا میدهد. نفرانی که در تالار قرار داشتند فکر میکنم در برابر بازیگران تیم منتخب فوتبال کشور سرود ملی کشور را اجرا کردند. این واقعا هم از وطن دوستی و از اون درک میدهد که امروز تمامی موفقیت های فوتبال کشور سرفراز هستیم و واقعا هم نتیجه هایی که اخیراً دسته های ما نشان داده ایستاده است قابل تحسین و آفرین هم هست. از جمله دسته های ما که قدم به قدم با بازی های نهایی مسابقه قهرمانی آسیا راه می‌یابند و اگر همین حالا دسته منتخب فوتبال تاجیکستان هم راه یابد، همین حالا ما فکر می‌کنم این باز یک دستاورد دیگر خواهد بود. هرچند ما یک از فاوریت های اساسی هستیم و همیشه همه ساله در جام آسیایی با فوتبال اشتراک می‌کنیم. خب بیایید هیئت دسته رو برای شما معرفی کنیم. دسته فلسطین پنجگانه اول رقم 10 علی الحواجری، رقم 3 احمد مصری، رقم 4 کاپیتان دسته احمد محمد، رقم 5 موسی حراره و رقم 9 عدنان سالوم. سرمربی این دسته اسامه شبلی است و در مورد بازیگران احتیاطی این دسته بعداً با شما گفته می‌گذاریم. خب هیئت دسته فوتبال کشورمون رقم 1 دروازه‌بان فیروز بیکمرودوف، رقم 5 سمندر ریزوموف، رقم 8 محمد جان شریفов، رقم 10 نیکروز علی محمدов، رقم 11 کامران علیев و باز چند بازیگر دیگر هم در ذخیره قرار دارند.
мекунанд. Аз ҷумла капитани даста Дилшод Саломов, Бахтиёр Солиев, Файзали Сардоров, Баҳодур Хоҷаев, Идрис Ёров, Насратшоҳ Исмоилов, Абдуқаим Умаров ва Муродулло Алиқулов ва Пайра Воҳидов, сармураббии дастаи футзали кишвар. Хуб, довар гуфтем Ваҳю Висаксоно аз Индонезия аст. Довари дуюм Эйса Абдулҳусайн аз давлати Кувайт. Довари сеюм Никита Афинегинов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳамчунин доваре ки Соня Санҷа аст дар бозии имрӯза аз Кореяи Ҷанубӣ мебошад ё Йонг Ҳа. ва ба дастаи футзали кишвар парвон мехоҳем ва ҳоло панҷгонаи аввалро барои шумо муаррифӣ кардем ва фикр мекунам панҷгонаи дуюми Дилшод Саломов аст, Идрис Ёров, хуб Файзали Сардоров, хуб Бахтиёр Солиев, агар хато накунам, инҳо аз курсии эҳтиётӣ ба майдон меоянд, чун дар футзал ҳамин гуна аст ки зуд тағйирот анҷом дода мешавад ва дар ҳайати дастаи мо ҳам ҳамин гуна аст. Мо ду ҳайати комил дорем ва баъдан боз чанд бозингаре ки Пайра Воҳидов онҳоро дар ҷони рақобат як метавонад ба майдон орад. Аз ҷумла ин корро дар бозии муқобили Ҳиндустон анҷом дод. Абдуқаим Умаров бо ҳамин тарз ба майдон омад, Насратшоҳ Исмоилов ҳам ҳамин гуна ва ҳатто Баҳодур Хоҷаев. ва ин бисёр имконияти хуб аст ва дигар бозингарон метавонанд боз нафаси тозатар дошта бошанд ва хубтару беҳтар омода шаванд ба бозӣ. Хуб, бо тӯб бозингарони мо ва албатта бозӣ бисёр душвор хоҳад буд. Мо дар муқобили Ҳиндустон умуман чунин пешгӯӣ кардем ва интизор доштем ки бо ҳисоби калон дастаи мо ғалаба мекунад, вале бо ҳисоби 6-3 пирӯзӣ ба даст овардан. Ба ҳар сурат 3 имтиёз ки бисёр муҳим аст ба даст омад барои дастаи футзали кишвар ва акнун дастаи Фаластин нисбат ба Ҳиндустон андаке пурқувваттар аст. Бинандаи азиз, таҷрибаи бисёр хуб дорад. Ҳарчанд солҳои охир дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё нест ин даста, сар карда аз соли 2006 то солҳои охир умуман дар ҷоми Осиё дар марҳилаи ниҳоӣ иштирок накарданд. Вале даста албатта таҷрибаи бисёр хуб дорад, махсусан дар марҳилаҳои интихобии ҷоми Осиё ва онҳо борҳо иштирок ҳам карданд дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё. Соли гузашта албатта мусобиқа дар Кувайт баргузор шуд. Бинандаи азиз, соли 2022 бисёр як рақобатҳои пурпечато буданд бо иштироки дастаҳои футзал ва Фаластин яке аз дастаҳое буд ки дар марҳилаи интихобӣ иштирок кард дар гурӯҳи Э. онҷо бо Лубнон, Арабистони Саудӣ ва Умон буд ва даста танҳо як имтиёз ба даст овард. Натиҷаи мусови бо Умон, натиҷаи мусови бо Умон, бале, бо Умон ва ҳамин тавр даста ба марҳилаи ниҳоӣ роҳат пайдо карда натавонист. Хуб, дастаи мо гуфтем ки ҳамеша дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё иштирок кардааст. Соли гузашта дар Кувайт яке аз дастовардҳои бисёр назарраси дастаи футзали Тоҷикистон дар солҳои ахир ҳам рақам зада шуд ва дастаи мо то ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ роҳат гирифт. Аз як гурӯҳи бисёр ҳам мушкил баромад ба ҳамроҳ бо Ӯзбекистон, онҷо Баҳрайн ва Туркманистон ҳам буданд ва тавонистанд то ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ раванд ва онҷо дар як бозӣ баробар аз Тайланд ва танҳо дар соҳаҳои охир дастаи мо мағлуб шуд ва аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. Тайланд баъдан дар даври ним ниҳоии мусобиқа аз дастаи Эрон мағлуб гардид бо ҳисоби 5-0. ҳоло бо тӯб бозингарони дастаи Фаластин биёед таваҷҷӯҳ мекунем, аммо тӯбрабои Самандар Ризомов довар ишора мекунад ки аут ба фоидаи дастаи Фаластин аст. охирин боре ки дастаи Фаластин дар ҷоми Осиё иштирок кард ин соли 2005 буд ва онҳо то ба даври ниҳоӣ ҳам рафтанд. ин натиҷаи бисёр хуби даста ба ҳисоб меравад. хуб, соли оянда бисёр рақобати хуб хоҳад буд аслан барои дастаи мо ҳам. соли 2024 ки мусобиқа дар Тайланд моҳи апрел баргузор мешавад. ҳоло ҳамлаи навбати бозингарони мо ва Самандар Ризомов ду дафъа пай ҳам зарба зад, аммо ба ӯ имконият надоданд бозингарони дастаи Фаластин. ва ҳамчунин дар соли 2024
ҷоми осиё ки дар Тайланд гуфтем баргузор мешавад, ҳамчунин барои 4 дастаи дигар имконият ба миён меоварад ки ба ҷоми ҷаҳонии футзал рохат гиранд ва беҳтарин имконият барои дастаи мо ва ҳамин ҳоло боз ҳам Самандар Ризомов як фурсати хеле хубро аз даст дод ва бубинед дарвоза ҳам холӣ буд, чунки дарвозабони дастаи Фаластин мавқеашро дигар карда буд ва дар оғози рақобат бозингарони мо беҳтарин шонсро аз даст доданд барои кушодани ҳисоби бозӣ. Ва гуфтем ҷоми осиё 2024 имконият хоҳад дод ки дастаҳо ба ҷоми ҷаҳонро хоҳад гиранд. Азан ҷоми ҷаҳон соли 2024 аниқтараш мас моҳи сентябр, агар хато накунам, бале моҳи сентябр, аз 14 сентябр то 6 октябр дар ҳамсия кишвари мо Узбекистон баргузор мешавад. албатта Узбекистон дар қатори якчанд кишварҳо Марокаш, Ҳиндустон, Ирон, Гватемала, Амрико, Мексика ва Никарагуа дархост пешниҳод карда буд барои қабули бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футзал ва ҳамин тавр дархости онҳо қабул шуд ва акнун соли оянда дар ҳамин шабу рӯз ҷоми ҷаҳон ва футзал дар Ӯзбекистон баргузор мешавад. Ва агар тими мо то ба давр нимиҳои рохат гирад соли оянда, ин бисёр кори калон хоҳад буд. ҳарчанд бисёро шояд гумон мекунанд ки ҳоло дастаи мо рохат нагирифтааст аслан ба ҷоми осиё, вале мо мутмаинем, тими мо ишора кардам ки фаворит аст ва ҳатман бояд ба марҳилаи ниҳои ҷоми осиё рохат гирад, вале он чо бо кадом даста рӯбарӯ мешавад маълум нест. ва бори дигар ишора мекунем ки 4 дастае ки ба давр нимниҳои рохат гирад, он ҷо ба ҷоми ҷаҳонии футзал рохат мегирад. Вале агар ба ҳамон қатори 4 даста як ҳамлаи хафноки Фаластин ва қатори ҳамон 4 даста ҳатто Ӯзбекистон ҳам шомил шавад, яъне ба давр нимниҳои рохат гирад, барои як рохати дигар бозии плей-офф ташкил мешавад. барои ҳамин ҳам имкони хуб хоҳад буд барои дастаи мо. ҳоло дарвозабони дастаи Фаластин мисли бозии пешина бо Миянмар ба пеш мебарояд ва як ҳамлаи хуб доштем. инҷо дарвозабони Фаластин андаке монеа шуд барои зарбаи анҷом додаи бозингарони мо. ҳамлаи дастаи Фаластин аз канори майдон. хуб дастаи Фаластин дар бозии гузашта муқобили Миянмар танҳо як қисм бозӣ карданд. онҳо ва аз лиҳози ҷисмонӣ дар қисми дуюм хуб бозӣ карда натавонистанд. ин ҳам сабаб дорад, зеро он бозингарони эҳтиётӣ ки дар ҳайати дастаи Фаластин ҳастанд, онҳо хубтар наметавонанд бозӣ карда. ба ин хотир мураббӣ танҳо 1-2 нафарро иваз мекунад ва халос. ва барои ҳамин дарвозабон ба пеш баромад ва хеле бартарӣ доштанд. ҳисоб 1-1 буд, аммо дар 15 сония мондан то анҷоми рақобат бозингарони дастаи Фаластин натиҷаи мусовиро аз даст доданд ва Миянмар дар лаҳзаи охирин гол зад. ин ҳам хатогии онҳо буд ки прессинг карданд дар ҳамин лаҳзаҳо ва ба бохт дучор омаданд. ва ин ҳам шонси охирин барои дастаи Фаластин аст. бинандаи азиз, то он ки мавқеи худро мустаҳкам кунанд барои баромадан ба ҷоми осиё. идомаи ҳамлаи фаластиниҳо ва зарба аз паҳлӯи дарвозаи Фирӯзбек Нотф аз майдон берун мешавад. ҳоло дар майдон чаҳоргонаи дуюми дастаи мо бозӣ дорад. Баҳодур Хоҷаев, Файзали Сардоров, Идрисёров ва Дилшод Саломов. мо пешгӯӣ карда будем ки ба ин чаҳоргона Бахтиёр Солиев шомил мешавад, аммо на. Бахтиёр Солиев, Насратчо Исмоилов, Абдулқаюм Умаров дар захира ҳастанд. як нафари дигар албатта худи Умед Кузиев осеб намегирифт. ин метавонист чаҳоргонаи сеюми дастаи моро ташкил кунад. ҳоло бо ту бозингарони Фаластин. оҳиста-оҳиста шумораи мухлисон ҳам дар толор зиёдтар шудааст назар ба оғози рақобат. партоби хеле баланд ба инҷо бо бозингари рақами 9 Аднан Салом буд. Аднан Салом ҳоло тӯбро аз аввал бозӣ медарорад. онҷо капитани даста Муҳаммад Аҳмад қарор дорад. дарвозабон ҳамоло дар пеш аст ва имконияти хуб ҳаст барои бозингарони мо ки зуд тӯбро рагӯянд ва онро ба дарвозаи холӣ равон кунанд. инҷо андаке паси бозингари рақами 8 Имод Фаҳҷанро дарвозабон хуб дарк накард. ҳоло
ҳамла бо ту бозингарони мо Файзали Сардоров. Хоҷаев, Сардоров. вале аз бозингарони Фаластин гузашта натавонист. Файзали Сардоров идомаи ҳамлаи бозингарони моро мебинем. вазъияти бисёр хафнок дар назди дарвозаи мо ва зуд бозингарони мо тӯбро гирифтанд. Саломов, Идрисёров, ва бозиён нишон дода истодааст ки дастаи футзали мо муқобили тимҳои пурқувваттар хеле ҷиддӣ бозӣ мекунанд ва инро мо ҳатто дар ҷоми Осиё дидем, дар он бозиҳои дӯстоне ки анҷом доданд мутаваҷҷеҳ шудем. идомаи ҳамлаи бозингарони мо ҳам Ёраф пас ба Баҳодур Хоҷаев, аммо Баҳодур Хоҷаев хубтар ҳамларо анҷом дода натавонист ва бозингарони Фаластин ҳамла мекунанд, вале боз ҳам бенатиҷа ин ҳамла ба поён расид. орзуи мо албатта як маротиба ҳам бошад рохати дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ба ҷоми ҷаҳон аст ки бисёре аз дастаҳо аллакай дар ҷоми ҷаҳон иштирок карданд. мо орзу дорем ки як маротиба агар дастаи мо рохат гирад ба ҷоми ҷаҳон ин бисёр хуб мешавад, чунки ин воқеан ҳам насли тиллӯи футзали мо аст ва онҳо ҳатман муваззаф ҳастанд ин корро анҷом диҳанд. ҳоло Фирӯзбек Муродов бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард барои бартараф кардани ҳамлаи дастаи Фаластин. зарбаи Фирӯзбек Муродов ҳам ҷониби дарвозаи Али Ал-Ҳаваҷрӣ буд, вале ту болотар аз дарвоза аз майдон биёр шуд. Фирӯзбек Муродов воқеан ҳам дар бозии муқобили Ҳиндустон ки дар қисми аввал дар курсии эҳтиётӣ буд, баъдан дар қисми дуюм ба майдон омад. ҳоло имконият барои Хоҷаев, аммо чунин фурсати хуби голзаниро Баҳодур Хоҷаев аз даст дод. бозингарони Фаластин аз лиҳози маҳорати инфиродӣ хеле таҷрибаи баланд дорад. техникаи онҳо хеле баланд аст ва ин хотир бозингарони мо ҷиддӣ бозӣ кардааст. خب کامران علیف با میدان میاد تحت رقم 11 و بهادر خوجایف ریواز کرد. نه بهادر خوجایف رو میگه کاپیتان دست داد. اینجا چهارگانه دیم حالا با میدان اومده نیست و خوجایف اکنون ترک میدان میکنه. و بهترین امکانیتی که بهادر خوجایف داشت بیننده عزیز ولی در زمین دسته فلسطین به او اجازه نداد. امروز علی محمدов Самандар Ризомов Комрон Алиев дар майдон Муҳаммад Шарипов ва инҷо хато аз сӯи бозингари дастаи мо Некрӯз Али Маҳмадов сурат гирифтааст. хуб дар соли 2023 дастаи мо дар чанд бозиҳои байналмилалӣ ҳам иштирок кард ва қабл аз ҳамин рақобат онҳо дар Ӯзбекистон бо чемпиони феъли Ӯзбекистон бозӣ карданд. ман ду бозӣ анҷом додам, як вазъияти хафнок буд ва Фирӯзбек Муродов тӯбро дошта мегирад. имконияти хуб ва ду бозӣ мусовӣ карданд. ин албатта барои омода шудан ва маҳз бозиҳои интихобӣ буд дастаи Пайрав Воҳидов. хуб дар мавриди Фирӯзбек Муродов гуфтем дар бозӣ бо Ҳиндустон ки дар қисми аввал дар курсии эҳтиётӣ буд, дар қисми дуюм ба майдон омад ва воқеан ҳам будани ӯ дар таҳити дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон бисёр муҳим аст ва маҳз ҳатто паси головар анҷом додани Фирӯзбек Муродов ҳамлагаронро як ба як бо дарвоза баровардан ин як маҳорати баланди дарвозабониро нишон медиҳад. ба ин хотир Фирӯзбек Муродов ин корро дар муқобили дастаи Ҳиндустон хеле хубу моҳирона анҷом дод. воқеан ҳам ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ӯ ба сифати як лидер аст. ҳамчунин моҳи июн дастаи футзали мо дар мусобиқаи ҷоми кишварҳои араб иштирок кард. онҷо дар муқобили беҳтарин даста ҳоло имконияти дастаи мо ва Самандар Ризомов, аммо зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. бибинед чӣ гуна имконияти хуб барои Самандар Ризомов. ду-се нафарро фиреб дод, зарба зад, аммо зарбааш хато рафт. аммо дар ҷоми кишварҳои араб дастаи мо дар як гурӯҳ ки бо Либия, Ҷазоир ва Арабистони Саудӣ буд зинаи охирро ишғол кард ва аз ҳама бохти
بسیار دردناک هم این مقابله عربستان سعودی بود. دسته که از در فوتزال در آسیا چندان موقع خوب ندارد و تیم رو با حساب کلان مغلوب. یک امکانیت دیگر برای سمندر ریزوموف و این دفعه در زمان دسته فلسطین وضعیت رو برطرف کرد. بهترین فرصت بود برای بازیگران ما. محمد جان شریپوف پس خطای او. حالا ادامه حمله بازیگران دسته ما. فرصت هست. فیروزبک مرادوف زود توپ رو با کامران علیف ارسال میکند. سه نفر بازیگران ما در حمله. ضربه اما ضربه محمد جان شریپوف بالاتر از دروازه از میدان بیرون میشد. خیلی امکانیت های زیاد برای بازیگران دسته فوتبال ما به میان آماده شده است. کامران علیف، نیکروز علی محمدوف پس خطای او. پس های خطا زود از جانب بازیگران ما انجام می شود. حالا ادامه حمله فلسطین و فیروزبک مرادوف خیلی عالی بازی میکند. فیروزبک مرادوف واقعا هم برای دسته فوتبال ما حتی شهرتش برابر است با نمیدونم دروازه‌بان‌های مشهور الیور کان یا نفران دیگر که یک تلیسمی و رمزی اساسی دسته های خود بودند. مثلا برای دسته منتخبی آلمان الیور کان یا ایکر کاسیلیاس برای دسته منتخبی اسپانیا اصلا در فوتبال و در فوتزال. البته فیروزبک مرادوف شهرتش محض برای ما در سطح همین گونه دروازه‌بان‌ها است. ریزوموف، محمد جان شریپوف، نیکروز علی محمدوف. حالا ادامه حمله بازیگران ما و خطا میکند نیکروز ولی دوباره توپ را گرفت اما حمله خوب انجام نیافت. ادامه حمله از سوی بازیگران دسته فلسطین ولی به نتیجه اونجا بازیگر رقم 9 دسته فلسطین عدنان سالوم عوض می شود. و اکنون چهارگانه دوم به میدان میاد. دلشاد سالوموف کاپیتان دسته، بهادر خوجاєв، فیصل سردارов و ادریس یوروف. سالوموف ضربه او و گل و اینجا افتگل هم هست و رسیش هم به پای بازیگر دسته فلسطین بود و نهایت کار در قسم اول بازیگران ما توانستند حساب را باز کنند. دلشاد سالوموف یک پرتاب خوب هم انجام داد در همین لحظه که دیدید و توپ به دروازه‌بان رسید و بعداً با بازیگر دسته فلسطین این اگر خطا نکنم ایماد فهجان ولی خودی او است. پرتاب بهادر خوجاєв. دلشاد سالوموف میخواست با فیصل سردارов پاس دهد و همین طرف حساب شده شد. 1-0 بازیگران پیش صف میشوند. اینجا دلشاد سالوموف پاسی انجام داده را از کناری چپ خوب قبول کرده نتوانست. با تو بازیگران دسته فلسطین امکانیت برای بازیگران فلسطین و باز هم فیروزبک مرادوف. احسن با فیروزبک مرادوف که چنین ضربه رو برگردانید. حمله ما هم خوب ادامه نکرد. حالا حمله بازیگران فلسطین و وضعیت بسیار خفناک در نزد دروازه ما و خوشبختانه این چیز برطرف شد.
یعنی این حمله که بازیگران دسته فلسطین داشتند. خب ما گفتیم که بازی ها در گروه های دیگر جریان دارد، مخصوصا در گروهی که گروه اس که ایران آنجا یکی از دسته های بهترین آسیا قرار دارد. آنها مقابل میزبان قرقیزستان بازی کرده اند و با حساب 7-1 پیشرفت است. برای همین اگر ایران غلبه کند اونها مستقیما روخت میگیرند و برای روخت دوم در بازی های اخیر لبنان و قرقیزستان مبارزه میبرند. در گروه های دیگر نتیجه ها چنین هستند. مثلا دسته منتخب فوتزال عراق هم از گروه جی الکی روخت به دست آورد و اونجا ازبکستان در مقابل مالایزیا بازی کرده است و در صورت پیروزی ازبکستان هم روخت میگیرد. و چیزی دیگر آن است که استرالیا به طور هنگامی تایپی چین را شکست داد با حساب 3-2 و اکنون در برابر ژاپن استرالیا هم روخت گرفت با جمهوری آسیا. در آن گروه H 3 دسته بود. تنها تایپی چین بازی در تایپی چین برگزار شد، اما تایپی چین امکانیت دارد. اینجا مثلا می‌فرستم از شما بیننده عزیز 3 دسته قرار دارند و اگر ژاپن در بازی روز 11 اکتبر تایپی چین را شکست دهد، تایپی از ادامه مسابقه بیرون میشود. ولی اگر تایپی مغلوب شود، ژاپن از ادامه مسابقه بی‌نصیب میشود. برای همین بسیار بازی مشکل، ولی چگونه آنها از استرالیا شکست خوردند این سوال است به جواب. خب ادامه حمله با اشتراک بازیگران ما، حالا بهادر خوجاєв ولی پسی نه چندان خوبی او Firuzbek Murodov, İdris Yorov, Dilshod Salomov, İdris Yorov و توپ از میدان بیرون می شود از پای ایدریس یوروف. خب در حالت دسته فلسطین هم بازیگری واسه شد. اونها اونقدر اقتداری ندارند که بازیگران اساسی را زود عوض کنند. همین در زمان گاه به پیش میبرد و بسیار موقعیت خوب رو پیدا میکنند. فلسطینی ها در حمله هستند. پرتوب و توپ به بهادر خوجاєв میرسد ولی توپ از میدان بیرون شد. اینجا فیصل سردارов سرعت خیلی بلند گرفت برای زدن ضربه جانبی دروازه حریف، اما موفق نشد. خب 4 بازیگر دیگر حالا آماده هستند در حرکت دسته ما که به میدان آیند. اوت. تو بازیگران دسته فلسطین توپ از میدان بیرون می شود. نمای حمله فلسطین وضعیت بسیار خطرناک برای ما و اینجا حساب 1-1 می شود. گل حساب نمی کند. اینجا داور چرا؟ از سبب اون که دروازه یعنی بازیگر فلسطین دروازه رو به سمت دیگر برد، به خاطر همین اون حساب نکرد. اما نه واسه از این هم فکر میکنم حالا چی اعتراض میکنم بازیگر فلسطین گل حساب کرده نشد و حالا داوران بین خود مشورت میکنند. خب داوران بین خود مشورت میکنند و به خلاصه میآیند داوری کویت و اندونزی. خب این حال مخلصانی که از هندوستان هم در این روز در این بازی قرار دارند و این بازی را تماشا دارند. حالا اونها بین خود مشورت میکنند.
بیاید بار دیگر میبینیم لحظه تکرار رو بیننده عزیز. اصلا این گونه حالتی که با معلومات من روسیه باری اول میبینم در فوتزال. خوب گزارش از فیضعلی سردورов بود از جانب بازیگر رقم 9 دسته فلسطین عدنان سالوم. حساب 1-1 شد. حالا میبینیم بعد چه خلاصه میاد. دوباره ما خلاصه نهایی رو حالا ندیدیم. ضربه جریمه‌ای. بله ضربه جریمه‌ای بود است و اینجا خطا از جانب بازیگران فلسطین و داور حالا با فایده ما میگذارد و گل حساب کردن نمیشود. یک بار سیر بازیگران ما پیشرفت هستند و باید جدی‌تر بازی کنند در مقابل دسته فلسطین که خیلی دشوار شده است برای دسته ما. البته در فوتزال در هر یک ثانیه هم میتوانند دسته ها کلا روش بازی رو دیگر کنند. خیلی حتی در بازی گذشته مثلا بازی که با اشتراک هندوستان و میانمار شد شما دیدید در لحظه آخرین چگونه بازیگران میانمار بعد از حساب 3-2 دو دفعه دیگر دروازه رو رخ نکردند. برای همین این بازی است که زود میتواند حساب تأخیر یابد. حالا هم بازیگران دسته فلسطین با داور همین چیز رو مشورت میکنن. داور از کویت است، به این خاطر زبان او رو میفهمند. بازیگران فلسطین با زبان عربی حرف میزنند و فکر میکنم این خطای خود رو هم خوب فهمیدن بازیگران دسته فلسطین که چیکار کردن در نزدیک دروازه دسته ما. حالا با توپ بازیگران دسته فلسطین عدنان سالوم، بازیگر رقم 5 موسی حراره محض در بازی مقابل دسته میانمار او در دقیقه 17 اولین شده گل زده بود. کامران علیف بسیار خوب بازی میکند ولی خطا از جانب او صورت گرفته است. ادامه حمله دسته فلسطین و فیروزبک مرادov اجازه نمیدهد برای حمله بازیگران دسته حریف. سالیف بسیار گزارش خوبی بختیار سالیف بازیگری رقم 13 دسته ما و اینجا خطا صورت میگیرد از سوی بازیگران دسته فلسطین. بیاید بار دیگر میبینیم بختیار سالیف با هر دو پای بسیار عالی بازی میکند برای فریب دادن حریف و ضربه جریمه‌ای با نفع دسته ما. زیاد از 5 دقیقه دیگر باقی مانده است تا پایان این رقابت در قسم اول. البته محمدجان شریپوف، کامران علیف ضربه میزند. فرصتی دیگر هم هست برای بازیگران ما. علیف ضربه او و حساب 2-0. کامران علیف مؤلف گل دوم دسته منتخب ما در مقابل فلسطین بسیار خوب حرکت کرد و توپ رو وارد دروازه دسته فلسطین نمود. لگندای فوتزال تاجیکستان هم اینجا در این تالار قرار دارد. میرالی شریپوف دروازه‌بان سابق دسته منتخب فوتزالی ما. و ببینید چگونه ضربه اجرا شد و توپ فکر میکنم سمندر رزوموف نرسیده است، تنها خلال رسانید با دروازه‌بان دسته فلسطین. و میرالی شریپوف را گفتم بیننده عزیز خودتون میکنیم که فرزندی او در ایت دسته منتخب فوتزالی ما بازی کرده ایستاده است، محمدجان شریپوف. تایم اوت میگیرد سرمربی دسته منتخب فلسطین. پیرو ایدو فالو دستور میدهد با بازیگران که باید چگونه هنرنمایی کنند. امکانی افزون کردن حساب بازی زیاد است چون که فرصت برای دسته ما خیلی و خیلی زیاد می باشد. بیننده عزیز گذشته از این
дастаи мо нисбат ба ҳариф афзалияти бештар дорад, таҷрибаи баландтар дорад дар чунин бозиҳо, чунин мусобиқаҳо. ва дастаи футзали мо сар карда аз соли 2005 инҷониб ҳамеша дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё иштирок мекунад ва беҳтарин натиҷаи дастаи мо ин ду маротиба буд, соли 2007 ва соли 2022, яъне соли гузашта. Соли 2007 дар ҷопон дастаи мунтахаби мо бо роҳбарии Дамир Камолуддинов дар як гурӯҳ бо ҷопон, Гонконг ва Филиппин буд ва ҳамин тавр бо 4 имтиёз баъд аз ҷопон аз гурӯҳ ба даври дигар роҳ ёфт, яъне ба даври чаҳорякниҳои мусобиқа. Онҷо аз Узбекистон бо ҳисоби 3-1 дастаи мо мағлуб шуд ва натавонист талош кунад. ҳоло ҳамлаи навбати бозингарони мо ва соли 2005 бошад дар Ветнам ки мусобиқаи ҷоми осиё баргузор шуд. дастаи мо онҷо ҳам наздик буд барои рафтан ба даври дигар. Дар як гурӯҳ бо Тайпей Чин, Кореяи Ҷанубӣ ва Қатар бозӣ кардем ва онҷо як роҳхат буд. Дастаи мо ба даст овард, фурсат барои дастаи мо ва беҳтарин имконият буд барои футзалбозони мо, аммо ин имконият сарфи назар шуд. Фирӯзбек Муродов боз ҳам дарвозаи моро аз гол эмин нигоҳ медорад. беҳтарин сейве ки ҳамин ҳоло Фирӯзбек Муродов анҷом медиҳад. бинандаи азиз, ва ман соли 2005 Фаластин ҳам дар як гурӯҳ бо дастаҳои дигар баромад мекард. натиҷаи бисёр хуб нишон дода буд. он вақт дастаи Фаластин хеле пурқувват ҳам буд. ва онҷо ҳатто бозингарони футбол ҳам дар дастаи мухалиф футзал иштирок карда метавонистанд. масалан ҳамон солҳо якчанд футболбозони мо дар дастаи мухалиф футзал баромад мекарданд, аз ҷумла Дилшод Восиев, Хуршед Маҳмудов, хуб Алишер Нурмасов ва боз чанд нафари дигар. яке аз бозингароне ки дар ҳамон давра дар дастаи мо воқеан ҳам дурахши хеле хуб дошт, ин Шерзод Ҷумаев. ҳоло мутаассифона дар футзали мо мисли Шерзод Ҷумаев бар ин бозингар пайдо нашудааст. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони Фаластин ва инҷо хушбахтона дифоъгарони мо талош карданд ин вазъиятро бартараф кунанд ва қариб буд тӯб ворди дарвозаи Фаластин ҳам шавад. идомаи ҳамлаи бозингарони мо Солиев, Комрон Алиев, вале зарбаи ӯ хато меравад. бозии интихобии ҷоми осиё ба футзал бори дуюм аст ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад. аввалин бор мо бозиҳои интихобии ҷоми осиё ба футзалро соли 2015 қабул карда будем, моҳи ноябр. онҷо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар як гурӯҳ бо Афғонистон, Қирғизистон ва Туркманистон буд. бозиҳо дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуда буданд аз 14 ноябр то 16 ноябр. як зарбаи хеле ҳам сахт ва инҷо тӯб аз паҳлӯи дарвоза, агар хато накунам, берун шуд бо як расииш ва довар ишора мекунад ки аут. бетаваҷҷӯҳ мекунем. инҷо зарбаи кунҷӣ будааст. фурсати навбатӣ барои бозингарони мо Бахтиёр Солиев беҳтарин имкониятро дошт. асlan хуб ҳайти дастаи мо он аст ки дар ҳолати ҷисмонӣ дастаи мо хеле пурқувват аст, ҳатто нисбат ба дигар дастаҳои футзали осиё. Самандар Ризомов пас ба канори рости майдон. Бахтиёр Солиев пас ба Самандар Ризомов, зарбаи ӯ, вале тӯб ба пои бозингари дастаи Фаластин бармехӯрад. ҳоло вазъияти бисёр хафнок барои Фирӯзбек Муродов, вале Фирӯзбек Муродов олӣ ҳунарнамоӣ мекунад. аҳсан офарин ба дарвозабони мо. канам мо борҳо қайд карда будем ки ӯ ҳамин ҳоло бояд дар дастаҳои беҳтарини футзали осиё, дар клуби футзали осиё бозӣ кунад, чун таҷрибаи хеле баланд дорад. ва аз ӯ мо умедҳои зиёд дорем дар мусобиқаҳои оянда, махсусан худи ҷоми
осиё ки гуфтем моҳи апрели соли 2024 дар Тайланд баргузор мешавад. Бубинед 1-1 баромад бозингари дастаи Фаластин, вале Фирӯзбек Муродов маҳорати баланд нишон дод ва ин ҳамларо бартараф кард. зиёда аз 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. бинандаи азиз, ҳисоб 2-0 ба фоидаи бозингарони мо. бозиҳои интихобии охир махсусан рохат ба ҷоми осиё 2022 ки дар Кувайт шуда буд, бозӣ ки дастаи мо шомили он гурӯҳ буд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо Файзали Сардоров, вале ба ӯ иҷоза намедиҳанд бозингарони Фаластин. дарвозаро танҳо як бозингар нигоҳ дошт, ин ҳам капитани дастаи Фаластин Аҳмад Муҳаммад. бетаваҷҷӯҳ мекунем, имконияти идома додани ҳамла ҳаст. бо туп Муҳаммад ҷон Шарипов, Файзали Сардоров, ду нафар инҷо бозингарони мо. зарбаи Идрисёров ва дарвозабони Фаластин ин вазъиятро бартараф кард. зарбаи кунҷӣ ба нафи бозингарони мо. хуб, соли гузашта дар бозии интихобӣ дастаи мо дар гурӯҳи Б буд, дар Бишкеки Қирғизистон, дар як гурӯҳ бо Ӯзбекистон, Афғонистон ва Непал, ва дастаи мо зинаи дуюмро касб кард. акшн ҳамлаи бозингарони мо Баҳодур Хоҷаев, Идрисёров аз хато буд. бозингарони дастаи Фаластин ҳамларо анҷом медиҳанд. бисёр вазъияти хавфнок. тӯб аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи Фаластин аст. Аднан Салом, Аҳмад Муҳаммад, имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои бозингарони мо. ҳар вақте ки дастаи мо дар бозиҳои интихоби ҷоми осиё иштирок мекунад, махсусан дастаи футзал, ҳамеша зинаи дуюмро ишғол кардааст. ва дар ин ҷо фурсат бисёр хуб аст ки дастаи мо бо зинаи аввал ба даври дигар барояд ва ҳамчун дар сафар дар қатори дастаҳои беҳтарини зинаи аввал ҳам қарор гирад. ва онҷо феҳристи дастаҳои мунтахаби футзалро ҳам ҳисоб мекунанд. бинандаи азиз, Файзали Сардоров, гузариши аз се бозингари дастаи Фаластин. зарба, аммо хато меравад ин зарба. хуб, қисми аввал ба анҷом мерасад. бинандаи азиз, бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи мо. дар қисми аввал бозингарони мо бисёр фаъол буданд, аз ҷумла Дилшод Саломов ва ҳамчунин Комрон Алиев, муаллифи голи дастаи мо дар муқобили Фаластин. моро тарк накунед ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем ба қисми дуввуми бозӣ ва фикр мекунам қисми ҳалкунанда хоҳад буд.
عزیز ارجمند با قسم دومی بازی بین دسته‌های فلسطین و تاجیکستان برمیگردیم. بازی انتخابی روخت با جام آسیا 2024 است. با فوتبال که همین حالا در پایتخت کشورمان شهر دوشنبه جریان دارد. بازی ها پنجم هفتم اکتبر شروع شدند و تا 11 اکتبر ادامه خواهند کرد. یعنی 4 دسته این گروه: تاجیکستان، فلسطین، میانمار و هندوستان. به هر صورت ما منتظر میشیم تا لحظه آخرین. حالا بازیگران دسته ما با حساب 2-0 پیشرفت هستند در مقابل تیم فلسطین و تا یک اندازه به هر صورت از امکانیت‌های خیلی زیاد تنها در دو تاش دسته ما استفاده برد و همین طور پیش صف گردیم. البته دلشان سلامов و کامران علیف مخرانی که بازی جای دست یافتند. حالا حمله نوبتی بازیگران ما سمندر رزومов ولی با توپ نیکوز علی محمدов نرسید. خب هیئت دسته رو برگرد برایتون معرفی میکنیم. پنجگانه نخستی دسته ما مثل قسم اول است: سمندر رزومов، محمد جان شریپов، نیکروز علی محمدov و کامران علیف. و در دروازه باشد حالا نه کامران علیف نیست، حالا بازی داره در میدان سولیف، بختیار سولیف. خب در دروازه فیروز بکمرودov است. خب هیئت دسته فلسطین دروازه‌بان علی الحوجری است. در میدان احمد محمد، احمد مصریه، موسی حراره و عدنان سالوم. حالا با توپ بازیکن دسته فلسطین و نیکوز علی محمدov توپ رو گرفت. سمندر رزومов ضربه او و توپ از پهلوی دروازه دسته فلسطین از میدان بیرون گردید. بهترین امکانیت برای بازیگران ما بود، ولی در این لحظه ضربه رزومov خطا رفت و توپ دروازه‌بان رسیده است. حالا پس با مرکزی میدان و ضربه نیکروز علی محمدov اینجا با دست بازی میکند. نیکروز علی محمدov دوبار چی اشاره میکند؟ حالا یه قراری دوبار رو میبینیم. کارت زرد نشان میدهد با بازیگری ما. کاری نادرست کرد نیکروز علی محمدov. در این لحظه با دست بازی کرد. بیاید پرتگر میبینیم چگونه توپ رو با دست زد. شاید اینجا بازیگری دسته فلسطین با پیش حرکت میکرد و به هر صورت تشکر به داور که کارت سرخ نشان نداد و این میتوانست خوف خطر رو زیاد کنه در نزد من با دسته ما در نزد دروازه. میدونیم که در بازی فوتبال بعد از اون که داور اگر کارت سرخ نشان دهد 2 دقیقه دسته با شماره کم بازی میکرد. این دومین خطا است قسم دومی بازی از جانب بازیگران ما و بازم نیکروز علی محمدov. ببینید نه نیکروز علی محمدov نیست، اینجا نفری دیگر اینجا بازی رو ویران میکند و داور ضربه جریمه‌ای تعیین میکند. عدنان سالوم حالا در نزد توپ است و او ضربه رو باید اجرا کند. 2 نفر بازیگری دسته ما دفاعی ساختند و ضربه عدنان سالوم خطا می‌رود. بیننده عزیز زبان دسته فلسطین علی الحوجری توپ داشته گرفت. محمد جان شریپov، علی محمدov، باسم شریپov، سمندر رزومov، سولیف، بختیار سولیف با توپ. نیکروز علی محمدov با توپ خیلی زیاد بازی کرده است بازیگران ما و اینجا رزومov اندکی خطا کرد برای پاس دادن. پس بازگشت به محمد جان شریپov. باز هم یک
паси дақиқ набуд ба Муҳаммаҷон Шарипов ва гардан метавонист шояд ҳамларо хубтар анҷом диҳад. Некуз Али Мамадов, Самандар Ризомов, идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат ва зарбаи Муҳаммаҷон Шарипов, вале туб аз паҳлӯи дарвозаи дастаи Фаластин аз майдон берун мешавад. бубинед чӣ гуна имконияти хуби голзанӣ. Солиев тубро аз даст додан бозингарони мо, се бозингари дастаи Фаластин дар ҳамла. Резомов бисёр олӣ бозӣ кард, барои дифоъ кардан. Фурсат барои бозингарони мо вуҷуд дорад, аммо Солиев метавонист худаш зарба занад ҷониби дарвозаи дастаи Фаластин. зеро онҷо аллакай мавқеи Самандар Ризомовро маҳкам кард бозингари дастаи Фаластин. Бolo акнун бозингарони чоргонаи дуюм ба майдон меояд. Баҳодур, Хоҷаев, Идрис, Ёров, Дилшод Саломов ва Файзали Сардоров. Теми хеле баланд ва зарба бо сар аз ҷониби Баҳодур Хоҷаев. Зарба зад, шояд андаки бозингари дастаи Фаластин барои ӯ зарба зад ки худро ба замин ҳавод. бетоло мунтазир мешавем. Партоби Фирӯз Бекмуродов. Боз як ҳамлае ки Фирӯз Бекмуродов бозингари моро дар ҳолати хуби задани зарба қарор дод ва ҳамин тавр Баҳодур Хоҷаев андаки ҷароҳат ҳам бардошт. шояд ба ҷои Баҳодур Хоҷаев ҳоло бозингари эҳтиётӣ ба майдон Комрон Алиевро сармурабби даста ворди майдон мекунад. муаллифи яке аз голҳои дастаи мо дар дидори имрӯза. хуб натиҷаи бозиҳои дигар ҳам дар гурӯҳҳо чунин аст бинанди асис. дастаи Афғонистон муқобили Индонезия бозиро 7-7 анҷом дод, ҳарчанд пешсаф буд, 2 дафъа бо ҳисоби 6-5 ва 7-6. ҳамин ҳоло бозии дастаҳо ки дар гурӯҳи Б ҷараён дорад мусови анҷом ёфтанд. Индонезия ва Афғонистон акнун бо 4 имтиёзӣ дар зинаи аввал ва дуввум ҳастанд. Дар даври сеюм роҳат ҳам дар ин гурӯҳ ҳаллу фасл мешавад. Афғонистон бо Макао бозӣ дорад, шонсаш хеле зиёд аст барои пирӯзӣ ва рафтан ба ҷоми Осиё. ва Индонезия бошад бо Арабистони Саудӣ. бозиҳо дар Арабистони Саудӣ ҷараён дорад. ҳоло идомаи ҳамла аст сӯи бозингарони дастаи Фаластин ва зарбаи сахти дарвозабони дастаи Фаластин. Фирӯз Бекмуродов хеле олӣ бозӣ мекунад барои баргардондани зарбаи ҳампешаш аз тими Фаластин. бисёр зарбаи сахт буд аз ҷониби Али Ал-Ҳаваҷрӣ. бубинед ва аҳсан бояд гуфт ба Фирӯз Бекмуродов. идомаи ҳамлаи Фаластин бисёр вазъияти хавфнок барои мо ва бо як амалкард Файзали Сардоров тӯбро гирифт аз пои бозингари дастаи ҳариф. зарба бозам Фирӯз Бекмуродов дар нақши асосӣ ва гол. ҳисоб 3-0. инҷо дарвозабон ба пеш баромада буд ва ҳамин тавр Баҳодур Хоҷаев дарвозаи дастаи Фаластинро нишон гирифт ва бо ҳисоби бозиро 3-0 кард. бисёр фурсати хуб ва беҳтарин имконият буд ки ҳамин ҳоло бо гол анҷом ёфт. ҳама ин чиз аз сейви олӣ Фирӯз Бекмуродов оғоз шуданд. ӯ зарбаро баргардонид, Баҳодур Хоҷаев тӯбро гирифт, бубинед ва баъдан дарвозаи дастаи Фаластинро нишон гирифт. дарвозабон ҳам ба пеш баромада буд ва ҳисоб 3-0 шуд. хуб дар гурӯҳи Б гуфтем, ҳоло маълум нест, дар гурӯҳи С бошад онҷо Эрон аллакай 6 имтиёз гирифт. фикр мекунам қадамҳои худро аллакай ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ҳам гузошт, вале бозии охир дорад Эрон бо Лубнон. инҷо ба хотири он ки ҳоло Эрон роҳат нагирифтааст, зеро дар сурати бохт аз Лубнон бубинед онҳо метавонанд ҳатто роҳат нагиранд. Лубнон ҳам дастаи
заиф нест. дар муқобили қирғизистон бози арзанда нишон дод дар даври аввал, вале мағлуб шуд. қирғизистон бо Малтив бозӣ мекунад дар даври охир. танҳо дар гурӯҳи ди мо гуфтем ду дастае ки аллакай пешакиро хоҳад гирифтан маълум шуданд ветнам ва кореяи ҷанубӣ. агар дастаи мо дар бозии имрӯза ғалаба кунад дар муқобили Фаластин, бо Мианмар ҳар даста бо 6 имтиёзи пешакӣ пеш аз бозиҳои даври сеюм рохат мегиранд ба ҷоми Осиё. зарбаи Фирӯзбек Муродов ӯ ҳам ин дафъа нишон гирифт ва шояд аз он ки пешаш ҷониби дарвозаи ӯ зарба зад илҳом гирифту ӯ ҳам зарбаро иҷро кард. Вале Асан Фирӯзбек Муродов таҷрибаи хеле баланд дорад. идомаи ҳамлаи мо ва дарвозабони Фаластин ин вазъиятро рафъ мекунад. чӣ гуна фурсат дошт Хоҷаев. Файзали Сардоров, Дилшод Саломов, пас боз ҳам ба Файзали Сардоров. натиҷа бо ҳар ҳисобе набошад ғалаба кардан лозим аст. имтиёз муҳим аст барои дастаи мо. ҳоло паси Файзали Сардоров хеле хатарнок буд ба Фирӯзбек Муродов. Идрисёров дар ҷоми Осиё гузашта Идрисёров бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ҳатто дар чанд бозиҳои байналмилалӣ, вале вақтҳои охир ҳамон формаи пешинаи худро ҳоло Идрисёров надорад. мисле ки соли гузашта буд бисёр дар сатҳи баланд буд ҳунарнамои Идрисёров. шояд ин осеб бошад, вале осеб ҳам надошад дар хотир ҳам бозингари рақами 6 дастаи мунтахаби мо. фаластиниҳо ҳоло натавонистанд ҳамлаи худро анҷом диҳанд. як аксион ҳамлаи дигар аз бозингарони мо Файзали Сардоров, Асиё ва Баҳодир Хоҷаев инҷо ба тӯб расида наметавонад. идомаи ҳамла аз сӯи бозингарони дастаи мо. ҳамлаи дастаи Фаластинро мебинем. ба канор нарафт. ҳоло бозингар иваз мешавад дар ҳайати дастаи мо. Муҳаммад Шарипов, Самандар Низомов. хоб Нехрӯз Али Маҳмадов ба майдон омад. Фирӯзбек Муродов дарвозаро нишон мегирад, вале ту боз ба дасти дарвозабони дастаи Фаластин меравад. хуб дар гурӯҳи аллакай рохатро барои худ таъмин кард дастаи мунтахаби футзали Чин баъд аз ғалаба бо ҳисоби 6-0 бар Ҳонконг. имконият ва гол. ҳисоб 4-0. Файзали Сардоров. бубинед ӯ аз чаҳоргонаи аввал ягона нафаре буд ки дар майдон қарор гирифт, чунки вақт нашуд барои иваз шудан ва ҳаминтавр Файзали Сардоров тӯбро ба даруни дарвоза равон кард ва ҳисобро 4-0 кард. ва акнун ба курсии эҳтиётӣ омад. бозингари рақами 9 дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар муқобили Ҳиндустон Файзали Сардоров муаллифи 2 гол шуд дар дақиқаи 19 ва 28. онҷо ҳамчунин Идрисёров 2 гол зад. Умед Кӯзиев ва Муҳаммадҷон Шарипов 1 голи ба номи худ сабт карданд. аз маркази майдон худи Файзали Сардоров тӯбро гирифт, 2 нафарро фиреб дод ва зарба зад ки тӯб аз миёни пойҳои дарвозабони дастаи Фаластин ворди тури дарвоза шуд. Чаҳор бар 0. шумораи голҳои мо акнун ба 10 то расиданд дар гурӯҳ. боз бозӣ идома дорад. 10-3. мо сету дар муқобили Ҳиндустон сар додем ва дар соати имрӯз ғалаба муқобили Фаластин мо ба зинаи аввали ҷадвал мебароем. хуб Мирали Шарипов бор дигар барои мо шумо нишон дода мешавад. онҷо бозингарони ҷавони кишвар аз ҷумла як дифоъгари
дастаи Равшан Меҳрубон Каримов барои мо шумо нишон дода шуд. ва агар хотир накунам дар паҳлӯи Муҳаммадшариф Саидхоҷа буд муҳофизатгари дастаи Равшан. бинандаи азиз, солҳои охир албатта ҷумҳурии Тоҷикистон барои мизбонӣ кардани чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд аз ҷумла бозиҳои интихоби ҷоми Осиё солҳои охир мо дар сатҳи баланд ҳамин гуна бозиҳоро мусобиқаи қоравиро яъне бозиҳои интихобиро баргузор карда истодем. яъне ин маънои он дорад ки акнун фурсат фаро расидааст ки мо бояд бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиёро мизбонӣ кунем. албатта ин гуна шароит ҳаст. масалан ҳоло тибқи маълумотҳое ки ман дорам Федератсияи футболи кишвар барои мизбонӣ кардани ҷоми Осиё 2026 оид ба футзал ба Конфедератсияи футболи Осиё дархост пешниҳод карданист ва ин як иқдоми бисёр хуб хоҳад буд, чунки мо толорҳои замонавӣ дорем, махсусан ҳамин қасри теннис ва маҷмӯи оби шаҳри Душанбе ки ба талаботи баргузори чунин мусобиқаҳо ҷавобгӯ аст ва дар Осиёи марказӣ назирашро назир надорад ҳамин гуна толор. ҳоло идомаи ҳамлаи мо ба боз як зарбаи дигар ва ҳамчунин қасри варзишии шаҳри Хуҷанд ки ӯ ҳам яке аз беҳтаринҳо хоҳад буд. ду майдони сатҳи баланди қабул кардани бозиҳои ҷоми Осиёро дорем. масалан соли гузашта дар Кувайт ҷоми Осиё дар як толор баргузор шуд. соли 2018 ҳам дар Тайван дар як толор ҷоми Осиё баргузор карда шуд. ҳоло имконият барои Фаластин ва Фирӯз Бекмуродов боз ҳам молӣ бозӣ мекунад. ба ҳамин хотир дархосте ки пешниҳод шуданист аз ҷониби Федератсияи футболи кишвар ман фикр мекунам бояд қабул ҳам шавад. масалан Ӯзбекистон баъд аз қабули чанд марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё инак ҷоми ҷаҳонро мизбонӣ мекунанд, ҷоми ҷаҳони футзалро. барои ҳамин ман фикр мекунам ин бисёр хуб хоҳад буд ки мо мизбони ҷоми Осиё оид ба футзал дар соли 2026 шавем. соли оянда албатта мусобиқа дар Тайланд баргузор мешавад ва барои соли 2026 ҳоло чанд кишвар ҳам ман фикр мекунам дархост пешниҳод хоҳанд кард. албатта барои соли 2026 баргузор кардани ҷоми Осиё Индонезия, Ирон, Моғолистон, Тайланд, Ӯзбекистон буданд номзад. вале аз миёни 5 номзад Конфедератсияи футболи Осиё Тайландро интихоб кард. албатта дар Ӯзбекистон бисёр баргузор шуда буд, махсусан соли 2006, 2010, 2016 ҷоми Осиё се карат Ӯзбекистон мизбони ҷоми Осиё шудааст. ва фикр мекунам Конфедератсияи футболи Осиё ташаббусҳои Федератсияи футболи Тоҷикистонро барои рушди футбол дар минтақа ва баргузор кардани чандин мусобиқа бояд ба инобат гирад. ҳоло идомаи ҳамла аз сӯи бозингарони Фаластин ҷо зуд бозингарони мо ба хати дифоъ меоянд ва ҳамин тартубро мегиранд. Муҳаммадҷон Шарипов буд, Некрӯз Алимаҳмадов. фурсат барои бозингарони мо ҳаст, вале Некрӯз тӯбро дар лаҳзаи охирин гум кард ва ҳаминтар аксулҳамлаи дастаи Фаластин ҳоло оғоз мешавад. метавонад бисёр хафнок бошад барои мо ва ҳаминтар фаластиниҳо як дафъа дарвозаи моро рахна мекунад. Фирӯз Бекмуродов ба ғазаб меояд, чунки пеши роҳи чашмони ӯро гирифтанд ва муаллифи гол бозингари рақами 5 дастаи Фаластин мешавад. ин нафар ҳам Мусо Ҳарара ном дорад ки дар бозии муқобили дастаи Мянмар ҳам гол зада буд. ҳисоб 1-4 бинандаи азиз ба фоидаи мо, вале лозим набуд ки мо ба дарвозаи худ гол сар диҳем. ба ҳар сурат имтиёз муҳим аст, имтиёзи даркорӣ ки ман болотар ишора кардам. бо кадом натиҷае набошад мо бояд се имтиёзро ба даст оварем ва ҳамин ҳоло рохатро ҳаллу фасл кунем барои рафтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё. Дилшод Саломов пас ба канори майдон, фурсат барои бозингарони мо буд ва инҷо зарба аз масофаи дур аз ҷониби Идрис Ёров ва ин бенатиҷа буд. аксулҳамлаи бозингарони Фаластин ва бозингарони мо Саломов имконияти идома додани ҳамла барои бозингарони Фаластин вуҷуд дорад.
дарвозабони дастаи Фаластин амони ба пеш мебарояд Али Ал-Ҳаваҷри. ва Дилшод Саломов ҳоло фишор овард ва ин тартиб аз майдон берун гардид. идомаи ҳамлаи дастаи Фаластин ва зарба аз сӯи бозингари рақами 8 Имод Фаҳҷан хато меравад. дар мусобиқаи қаҳрамони Осиё дастаи мунтахаби футзали Эрон ба таври рекордӣ пирӯзӣ ба даст оварда ва ҳамеша онҳо фаворит ҳастанд ва ҳамеша ҷоизаҳоро ба даст меоваранд. як зарбаи дигар ва боз ҳам Идрисёров буд, вале зарбааш хато. дастаи футзали Эрон дар ҷоми Осиё чемпиони чандин карата аст. чемпиони 12 карата бинандои азиз. аз 16 мардамои худ онҳо 12 карат чемпион шуданд. 4 карат ҷопон унвони қаҳрамонро ба даст овардааст. танҳо ҷопон ва Эрон чемпионҳои Осиёи ба футзал ҳастанд ва чемпиони феълӣ, чемпиони амалкунанда ҷопон аст. идомаи ҳамлаи дастаи Фаластин ва туб аз пои Бахтиёр Солиев аз майдон берун мешавад. Узбекистон 3 карат дар 4 карат дар финал бозӣ кардааст ва 4 карат ҳам онҳо 3 карат аз Эрон ва 1 маротиба аз ҷопон шикаст. зарбаи навбати Ҳарара буд ва зарбаи хушбахтона хато меравад. идомаи ҳамла аз ҷониби бозингарони дастаи Дилшод Саломов беҳтарин имконият Бодир Хоҷаев ва зарба ҳам инҷо зада мешавад. як амалкарди хуб ҳам буд ва ту бо як расиш ба бозингари дастаи Фаластин аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ бенатиҷа ба поён расид. тайм-аут мегирад ҳоло сармураббии дастаи Фаластин ва дар 5 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосӣ бозингари панҷум ба майдон меояд дар ҳайати ин даста ва ин нақшро бозингари рақами 9 иҷро мекунад. ин ҳам Аднан Салом мебошад. бинандои азиз, хуб биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба лаҳзаҳои голзанӣ. Дилшод Саломов аввалин шуда ҳисобро боз кард, баъдан Комрон Алиев муваффақ шуд ва дар голи сеюм бошад Бодир Хоҷаев аз масофаи хеле ҳам дур дарвозаро нишон гирифт ва дар голи чорум албатта Файзалӣ Сардоров ки хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва баъдан зарбаро иҷро кард ки туб аз миёни пойҳои дарвозабон ворид тои дарвоза шуд. нафари панҷум албатта ин метавонад барои мо хеле мушкил шавад, вале дар
дар хати ҳимоя акнун бозингарони мо метавонанд мавқеи худро устувор нигоҳ доранд ва инам ба хотири он аст ки фаластино бо ҳисоб қафо ҳастанд ва мехоҳанд зуд ташаббусро ба даст гиранд. ҳоло тӯб аз майдон берун мешавад. зарба аз ҷониби Аднан Салум иҷро шуд. фардо маҳз ба ҳамин бозингар ки ҳамчун нафари панҷум дар дастаи Фаластин бозӣ дорад. Аҳмад Муҳаммад бозам ба капитани даста ва муваффақ нашуданд бозингарони дастаи Фаластин. Партоби Фирӯз Бекмуродов бисёр хуб буд, дақиқ ба Комрон Алиев ва ҳамин тариқ лаҳза барои дастаи мо бенатиҷа ба анҷом аст. Аут ба фоидаи бозингарони мо. Муҳаммадҷон Шарипов. Фирӯз Бекмуродов ҳоло дар нақши нафари панҷум бозӣ мекунад. Комрон Алиев, Муҳаммадҷон Шарипов, Алиев. Самандар Ризомов. аз майдон берун мешавад аз пои бозингари рақами 8 дастаи мунтахаби футзали мо. домои ҳамлаи бозингарони дастаи Фаластин. зарба аз масофаи дур аз ҷониби Аҳмад Муҳаммад. توپ از پهلوی دروازه از میدان بیرون میشود. بهترین فرصت ولو نیکروس علی محمدов و مقابل او بازیگر رقم 9 دسته فلسطین خطا کرد. کارت زرد با او نشان داده میشه. کارت سرخ. کارت زرد داشت. کارت زرد دوم و همینطور بازیگر رقم 9 دسته فلسطین بازیبادار میشود. میبینیم بسیار دغل بازی کرد. اینجا در حال تکرار دیدن ممکن است. بله. و توپ نرسید و بازیگری ما را از پای افتانید. دوباره هم تصمیم گرفت که با این بازیگر کارت زرد دوم نشان داد و او را از میدان خارج کرد. دسته فلسطین بدون یک بازیگر هنرنمایی میکنند و شانس تیم ما رو بیشتر میکنند برای افزود کردن حسابی بازی. حالا فیضعلی سردارov، دلشاد سلامov و محمدجان شریفov مشورت میکنند و چگونه ضربه انجام داده شود. ببینیم دلشاد سلامov ضربه او و اینجا سمندر ریزوموف اومده بود برای اجرا کردن ضربه اما تو وارد توی دروازه نشد. ببینید چگونه ریزوموف موقع خود رو اینجا با توپ اومد ریزوموف نرسیده است ولی بسیار موقع خوب اشغال کرده است سمندر ریزوموف. اگر پاس جانبی او میشد بازم خوبتر میگرده. حالا دومای حمله بازیگرانی ما محمدجان شریفov حساب 5-1 بسیار ضربه خوب. محمدجان شریفov اولین بار در بازی امروز گل میزند. در
бозии гузашта муаллиф як гол шуда буд ва айни ҳол падари ӯро барои мо шумо нишон медиҳанд. дарвозабони собиқи дастаи мунтахаби футзали кишвар Мидали Шарипов. домаи ҳамлаи бозигарони дастаи мо Самандар Ризомов зарба зад, вале хато рафт зарбаи бозигари рақами 5 дастаи мо. бозигарони дастаи Фаластин бо шумораи зиёдтар бо шумоли дарвозабон ки дар нимои майдони мо қарор дорад бозӣ мекунанд ба хотири беҳтар кардани бозии худ ва мебинем ки ин бо чӣ анҷом меёбад. хуб эрон мо гуфтем ғалаба кард дар муқобили ҳарифи худ бо ҳисоби калони 10-2 дар гурӯҳи дигар. хуб дар гурӯҳи F бошад дастаҳои Кувайт ва Баҳрайн ҳоло пешсаф ҳастанд. бозиҳои онҳо навакак имрӯз шурӯъ шуд, рӯзи ҳафтум шурӯъ шуда буд ва имрӯз боз ду бозии дигар ҳам ҳаст бо иштироки ин дастаҳо. хуб дар гурӯҳи ҷи бошад Ироқ ва Ӯзбекистон аллакай рохати худро таъмин карданд ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё. Малайзия ва Камбоҷа аз идомаи мусобиқа бенасиб мондан. Нобаста аз он ки дар пеш боз як даври дигар ҳам ҳаст. Ӯзбекистон бо Ироқ бозӣ мекунад. ин ду даста аллакай рохат гирифт. голи шашум ва боз ҳам Файзали Сардоров. инҷо Аҳмад Муҳаммад тӯбро ба дарвозаи худ мезанад. ҳисоб 6-1 ба фоидаи бозигарони мо мешавад. зарбаи сахти Файзали Сардоров ӯ хост ки тӯбро ҷониби Самандар Ризомов ирсол кунад ва ногаҳон капитани дастаи Фаластин пайдо шуд ва тӯб ба зони ӯ расиду вурди дарвоза гардид. 6-1 мо ба ғалаба наздик мешавем дар бозии дуюм ва ҳамин тавр баъд аз 2 давр пешакӣ соҳиби рохат мешавем барои баромадан ба ҷоми Осиё. Идрисёров зарбаи ӯ ва хато меравад. зарбаи Идрисёров Файзали Сардоров бо сам метавонад як амалкарди дигар анҷом диҳад, вале ин дафъа дарвозабони дастаи Фаластин ба пеш баромад ва ин вазъиятро бартараф кард. хуб акнун шумораи голҳои мо ба 12 то расид ва шумораи голҳои сардодашуда 4 то. албатта аз ин ҷиҳат ҳам мо нисбат ба Мянмар пешсаф мешавем ва дар гузини аввалро ишғол хоҳем кард то бозии оянда бо дастаи Мянмар ки 11 октябр ин бозӣ дар назар дошта шудааст. бинандаи азиз, бозии охир албатта муҳим аст барои ишғоли зинаи аввал дар гурӯҳ. Бодур Хоҷаев, Нишод Саломов, Фирӯзбек Муродов, ҳоло шояд ӯ тасмим дорад ки зарба занад ҷониби дарвозаи ҳариф. номаи ҳамлаи мо наздик мешаванд бозигарони мо. Дилшод Саломов
Сардоров ва зарбаи ӯ Файзали Сардоров, зарбаи дубораи Файзали ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Фаластин аз майдон берун шуд. бор дигар мебинем зарбаи Дилшод Саломовро баргардонид дарвозабон ва зарбаи Файзали Сардоровро гузингаро баргардонид. идомаи ҳамлаи дастаи Фаластин аммо ба гузингари рақами 11 Ҳасан Сирияҳ иҷоза дода нашуд. Гузингари рақами 11 ҳам акнун майдон омад. ва ҳоло вақтам ба анҷом мерасад. бинандаи азиз, ҳисоб 6-1 ба фоидаи дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ҷамъбаст шуд. пирӯзӣ барои дастаи мунтахаби муборак бошад ва ҳамчунин рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки пешакӣ дастаи мо шогирдони пайравоҳидов рохатро таъмин карданд ва дар гурӯҳ ҳоло дастаи мо дар зонаи аввал қарор дорад ва баъд аз бозӣ бо Миянмар ки 11 октябр баргузор мешавад, мавқеи мо дар ҷадвал маълум хоҳад шуд. ҳамин тавр дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ва Миянмар ҳоло ба ҷоми Осиё аз гурӯҳи мустақиман рохат гирифтанд ва ин рохат ҳам муборак бошад барои ҳамаи мо. шумо бинандаи азиз, ҳаводорони варзиши тоҷик, махсусан футзал, ва воқеан ҳам ҳамун гуфтаҳои мо ки дастаи мо фаворит буд дар ин гурӯҳ, яъне дастае ки афзалияти бештар дошт, ҳамин тавр ҳам мешавад ва акнун дар танҳо муқобили Миянмар барои ишғоли зинаи аввал тими мо мубориза хоҳад бурд ва ҳатман мо дастаро соли оянда дар ҷоми Осиё моҳи март дар кишвари Тайланд хоҳем дид. бобо холмозода будам. бо ҷамъи ҳамкоронамон гузоришро барои шумо мустақиман пешкаш кардем. то гузоришҳои навбатӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва рӯзи 11 ҳатман ба толор биёед ва дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистонро дар муқобили Миянмар дастгирӣ кунед.